ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, ҳозир бошад ба рашкҳои новинка омадагиай, рангҳои новинкаш баъзеҳои ино набудан, ҳозир бошад дар бори нав омадагӣ ҳаст. Марҳамат, каседа дар кораи нависед, мо доставка дорем дар душанбе. касоне ки дар душанбе ҳастанд, доставщик аввал бора мебара, баъдан сумша мегира. касе ки доставка мехоҳад доставка дар ноҳияҳо аввал пулша равон мекунанд, баъдан мо материала таксиокати равон мекунем. хулас ҳозир якта ба якта машмода аз наздик нишон метавам чӣ ранг омадагиай. бинед тозаҳошай, ира ҳам сангаш тозаяй, ҳам материал худаш блеск дорад, тозаҳошай. ина мрамор меёрад, рангаш намхе серияй. 140 сомон либосшай донада. касе ки опт мегира бо арзон тарак мешава. на марҳамат, анаиш кабучаяй, анаиш бо дигар хелай. анаин якумш серии ториктаракай, анаин бошад серии сафедча. афсус ки анамин блески аминоро ман шумода нишон дода наметавонам дар видео, вале сангчаошона бинед чӣ хел тозаанд. худшона материалҳои хушрӯвошай. 140 сомон як либосш. анаи ранг тамом шуда буд, бисёр пурсида буданд. ҳозир бошад бо омад. духтарако каседа дар корай, марҳамат нависед, ҳамин ранг ҳастай. анаи ранги новинкаяй, и ранг набуд. ҳозир бошад дар бори нав омадагӣ ҳаст. марҳамат, медонед намхе бирюзовии бе рангакай. аз дур нишонитем бирюзовии сафедчаяй. анаин серии торик каседа дар корай. серияю камакак бу балотвиям ранг мезана, вале серии торикае асосан. анаик ранга бисёр мехаранд. бежви ранги хушрӯвай, шоколаднови. и рангам тамом шуда буд. чандта духтарако заказ карда буданд, аллакай мо и ранга наёфта будем. шона марҳамат, агар дар кор бошад боз ҳам нависед, омадагӣ ҳастан ами ранг. сафед, касоне ки ранги сафед мехоҳед, марҳамат, иҷада ҳозир 2 намуд сафедай, 3 намуд сафедай, ҳар сешама шумода нишон метиҳам. анаин сафеди слоновое кости меган, ҳам хелияй. манаин фиолетови. анаин кабуте ки ман саршавии видеода нишон додам, ин бо камакак фарқ мекунад аз байда. мана ин бошад бардовый ё ки анори гӯем, ҳам хели ранг. хулас бардовый. анаи як намудаш бошад, гул дорад. дигарош ҳамаш баян якранганд. анамин намуд фақат гул дорад. бинед, анаи намуд сафедаш бошад, ториктарай, шоколаднови таракай. анаин бошад сабсафедай. дӯстони азиз, сабсафед небо, аз ин дам сафед як намуд ҳастай, мо надорем. инам ширчоитарай. назар ба саршавии видеода нишон додагим, иш бошад бо сафедтарай. марҳамат, мана балотови ранг, мана инаи ранг. беҳад рангҳои хушрӯ бисёрай. ана баъд анаи бардовира бе. и дигарай бо. ҳозир ман шумода дигар рангша нишон дода будам. иш бошад дигарай. бинед, фарқ мекунад. инаи дигар рангай, и дигар рангай. баъд ҳаст бо сери. аз ин сери саршавии видеода буд. марҳамат, беҳтарин ранго омадагиай. духтарако каседа ки дар кор бошад, нависед, мо доставка дорем. бо ҳамин видеои имрӯза ба поён мерасад. хайр, саломат бошед.